Ина якуми число, ина одамо беуда набиё. Ина инҷа даст ресто кам, як рӯза як рести кадестиян. Одама бина, чӣ хела. Ина бачаҳо, безопасность служба ҳамаш дар инҷа. Ина ми рестои камтар задержка шудагиай. Пеш чор рейс мерафт, ина оз як рейс кардиян. Одамо толпая. Илоҷиш боша, як ду рӯз набиёями, то нормал нишида наки, барои чи ки бисёр бачаҳоя чи шидеста. Ай духтур чи коғазош нагирифтага, месӯзадай коғазо. Ина не якума числора бина, чӣ хел одама. Дош мекунем уҷи. Эҳтиёт шавед просто. Ай духтур илоҷ боша, нагзаре. Файрод кардаги одамоам боше, омада дар инҷа разбор бисёр афсода. Одам беҳад бисёра. Билетот як ду рӯз илоҷ боша, то 10-ума тоқат кунед, бо баъди 10-ум мумкин соз мешавад. Бачаҳо гуфтоданд, ки то 9-ум ҳам хеле проблема, я рейсти мерафта.